ва баъдан ба имзо бирасад қонун. ин танҳо маънои ӯро дорад ки шуморо ба қайд мегиранд, номнавис мекунанд ва ҷавобтон медиҳанд. Тамом. баъди 3 моҳ бояд бибуроен аз сари нав ворид бишен. касе ки шуморо ваъда мекунад ки ба сум депортаҳоӣ мекунам, вай дурӯға мегӯяд. бовараш накунед, беҳуда сумам натиен шавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна шида то охири видеоро тамошо кунед. оиди тағйирот ва иловаҳо дар мавриди хизмати ҳарбӣ камтар суҳбат мекунам. аввалан ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор доред, агар бихоҳем ки ба границаи Қазоқистон сафар кунед, рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, шуморо ба границаи Қазоқистон мебаранд ва дар ҳолате ки ҳуҷҷатҳои шумо проблема дошта бошад, бо кӯмактон мекунанд. ҳатман занг бизанед. бисёри нафарҳо савол медоданд ки оё рост аст ки нафарҳои соҳиби 2 фарзанд мебошанд, ба хизмати ҳарбӣ даъватшон мекунанд ва ҳар моҳ пулшон метиҳанд? ё бисёри нафарҳо савол медоданд ки оё рост аст даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то синни 29 солагӣ расидагӣ? бародарони азиз, ягон тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузорӣ ворид нашидааст. ҳамин хел айни ҳол пешниҳод кардиянд, вале ин пешниҳод бояд ки баррасӣ шавад ва баъдан ба имзо бирасад қонун. ҳозирашда ҳичи қонун ба имзо расидагӣ нест ва тағйиротҳоам ворид шидагӣ нестанд. дар мавзӯе ки хизмат то синни 29 солагӣ расидагӣ, ман ба ҳамаи шумо як бори дигар хотиррасон мекунам ки ин чиза ман 1 сол пеш гап зада будам. нафарҳое ки 28 солаен ё 29 солаен, агар шумо ба хоҳиши худтон бирен хизмат карданӣ бошен, қабул мекунанд. маҷбуран 28 солара ё ки 29 солара ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд ё ки намебаранд. ва боз як саволи муҳими дигарро дар ҳаминҷа қайд карда гузаштан хуб аст. бисёри нафарҳо мегӯянд ки оё ростае ки аблава 24 моҳ шидагӣ, тӯли 1 сол аблава мекунанд. бародарони азиз, ба ин гапҳо бовар накунед, ягон асос надорад. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ чӣ хеле ки вақтҳои пеш призови баҳорӣ ва тирамоҳӣ буд, ҳозирам ҳамун хеле. дар вақтое ки бе призов, берун ай призов, моҳои август ё ки моҳои июн шуморо яке мабодое ба комиссарияти ҳарбӣ даъват кунанд, ин танҳо маънои ӯро дорад ки шуморо ба қайд мегиранд, номнавис мекунанд ва ҷавобтон медиҳанд. тамом. ин ба дар ҳамин саволҳое ки шумо ҳамарӯза пешниҳод мекардед як ҷавоби кӯтоҳ. ба ҳамин хотир боз ҳамарӯза видеоҳои моро тамошо карда бестен, ягон информатсияҳои нав ки шӣ дар ҳамин мавзӯъ худо розӣ боша пешниҳоди шумо мегардонем. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳаминҷа оиди конкурсе ки дар канали ма рафтесай, як ду сухани дигар мекунем, баъд хондани комментарияҳоро сар мекунем. худо розӣ боша рӯзи душанбе финала аниқ мекунам рӯзша. ба ҳамин хотир ҳозирашда билет ҳастай, нафарҳое ки тамошо кардесен, бидроен як ҳаракат кунен, билет бихарен аз аксия. ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. нафарое ки мехоҳен 1 дона билет бихарен, нархи як билет 250 рубла дар бар мегирад. номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис меброяд. сумта да карта мепартои чек тароӣ мекунӣ, те соҳиби билет мешавӣ. конкурс ҳамагӣ 75 дона приз дорад. як Lexus 350, як Corolla C, як 015, як Camry D ва як Camry C соли 2014, асталниш конвертиҳои пулӣ ва телефон. ҳаракат кунен, шанси бурд кардани шумо зиёд аст. охири билетҳо омадагиа, шербачаҳо ҳама каса ҳаракат кунен. дастгирии шумо пешравии ма ҳисоб мехӯрад. билет бихаред. икром нависонда: ассалому алайкум, як савол доштам. ман академический отпуск гирифтам, аммо аз комиссарияти ҳарбӣ справка аз донишгоҳ оиди академия отпуск гирифта истодаанд. ман ҳамин справка гирифта барам мешавад? як шахс гуфт бо ин справка метавонанд дела карда ба хизмат даъват кунанд. ман ҳоло дар Россия. муҳлати академический отпуск дар ҳолате ки ба охир мерасад ва ту ба дарс ҳозир намешавӣ, ту аллакай донишҷӯ ба ҳисоб намеравӣ, хориҷ мешавӣ аз донишгоҳ ва дар ин ҳолат тура ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд. як каси дигар нависонда: акаҷон менависам, аз ҷавобам наметиҳӣ. ака пешакӣ раҳмат. ман регистратсия доштам, буд шида. якум бор омадам Россия. ягон нарушение надорам. дар паспортум ягон печати штраф нест. мегуфтӣ ки агар мара биқапанд милитсия, мара ҳаққи депортатсия кардан ҳақ доранд ё тоқа штрафи 5000 мекунанд. то чанд бор штраф мегиранд, депорт мекунанд. дар як сол зиёда аз 3 административни нарушение кунӣ, депортут мекунанд
ва ту ҳозир мегӯӣ ки ман нарушение надорам, регистратсияат буд чиданаш худаш ҳамин нарушение мебошад. барои ҳамин буд чидани регистратсиятра метавонанд штраф кунанд ё ки видвареният кунанд. Видварениям ба мисли депорт мебошад. Пиюп нависонда: ассалому алайкум бародар, як савол доштам. Патенти ма 12 май буд чидагия. Моҳи июнда бирам Тоҷикистон дар аэропорт ба қапан ягон штраф мекунанд. Ҳамина ҷавоб медодем. Пешакӣ раҳмат. бародарҷорои азизи меҳрубон, ҳар рӯз дар ҳамин бора мефаҳмонам ба шумо ки дар аэропорт дар таможня агар ҳуҷҷат талаб кунанд натиҳен депорт мешавед. ҳуҷҷат талаб ки накунанд ҳеҷ гап надорад. FGA нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, умедворам ки хубу хушҳол ҳастед. хоҳиш дар саволам ҷавоб диҳед. ман 8 моҳ меша дар Туркия қарор дорам. то ҳол ҳуҷҷат надорам. вақте Тоҷикистон рафтанӣ шавам, чӣ мушкилиҳо дорад? Депорт мекунанд ё не? Пешакӣ раҳмат. шумо худтон медонед ки Туркия рафтан бевиза то 3 моҳа ҳаққи истодан доред. баъди 3 моҳ бояд бубурен аз сари нав ворид бишен. ва ту тӯли 8 моҳае ки дар Туркия қарор дорӣ, дар ин 8 моҳ агар ягон бор буромадагӣ набошӣ, мисол граница нагзашта бошӣ, мумкин аст ки тира депортация кунанд бародар. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ман 4 фарзанд дорам. гражданини Россия. 1 моҳ мешавад ки депортам карданд, роим карданд. илтимос ҷавоб диҳед, чӣ кор кунам ва чӣ шанс дорам? агар ҳамсарат ки гражданин боша, зани рус боша ва ту 4 фарзанд аз ҳамон дошта бошӣ, ҳамсарат метавонад ки бо тариқи нависондани ариза депортатсияи тира кушода кунад, вале дигар ягон роҳи дига надорад. Бунёд Ҷумаев нависонда: ассалому алайкум ака, хизмат чанд фоиз шид? ҳамира бигӯед раҳмат пешакӣ. оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 2 рӯз пеш видео кардам, фоизҳои ҳама шаҳру ноҳияҳоро номбар кардагем. будро тамошо кун бародар. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, сози хуби акаи Сорбон, ман хизмат кардам. акаи хизмат накардаи, то чанд қара ура бурда наметавонанд. ту хизмат карда омада бошӣ, бо метавонанд ки бародари тира ба хизмати ҳарбӣ сафарбар кунанд. як каси дигар нависонда: салом брат, ман патент дорам. паспортам қариб буд шида. Тоҷикистон равон паспорти нав кунам, биём патентам кор мета. агар муҳлат дошта боша ва предоплата кунӣ, бале кор мета. алиҷон Тиҷей нависонда: ассалому алайкум ака, ягон одаме ҳаст ки мара депорт кардиянд ҳуй кунанд. кадоме ягон шинос дошта бошанд нависа. и хеле гап нестае. депорта ягон кас ҳуй кадарам наметавонад ва ягон кас иҷозатам наметиҳад. касе ки шуморо ваъда мекунад ки ба сум депорта ҳуй мекунам, вай дурӯға мегӯяд. бовараш накунед, беҳуда сумам натиҳен шавад. як каси дигар нависондаи Сорбон: патенти фалшивӣ кунам, проблема намешавад. мешавад бародари азиз. патент, права, регистратсия, умуман чӣ ҳуҷҷате ки фалшивӣ боша, метавонанд барои ҳамун проблемат кунанд. дар баъза чизе ки нестай, ту мақсад худат худа фиреб кардестай. мақсад во як рӯз не як рӯз огоҳ мешаванд аз ин кирдорҳо. як каси дигар нависондаи бародар: ҳамин аблаваи баҳорона охираш то кай аст? призофи баҳорӣ аз мақсад 1 апрел сар шид то 27 мая давом мекунад. ин ҳами 27 майда фармон мебурояд ва даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом мерасад. регари нависонда: ассалому алайкум акаҷон, амнистия чӣ шидак? ба имзо расид ё ин ки не? ҳама рӯза дар ҳамин бора савол метиҳем бародарои азиз, лекин мутаассифона фақат як ҷавобае аз ҷониби ма. амнистия қонунаш аз ҷониби президенти Россия оли ба имзо нарасидааст. шумо ждат кунед, агар чӣ ахборотҳое ки вобаста ба муҳоҷирон мешавад, ма иншааллоҳ якумин шида ба ҳамаи шумо мефаҳмонам, видео мекунам. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад то видеоҳои дигар.